ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз ва бародарону хоҳарони меҳрубон ва аз ҷумла ҳаводорони шабакаи Насим ТЖ. дӯстони азиз, ба қарибӣ дар шабакаи мо конкурси бепул мешавад, яъне бозии бепул мешавад. комментари кадоме лайки бисёр гирифт ва ҳамон як канали 500 подписчика туҳфа мекунем. ҳамон канали 500 подписчикаро гуфтесем, дӯстони азиз, 347 подписчик дорад. ссилкааш дар таги видео закрепит кардагиай. бидроин ҳаматон дастгириш кунем ки ҳамон 500 подписчик шавад, мо ҳамон канала дар конкурсмон бимонем. дӯстони азиз, кадометон канали харидор бошед, каналҳои арзон дорем, 3 канал дорем. нархашон бениҳоят арзон мебошад. Якумин канали мо, дӯстони азиз, номи канал Ҳидояти Нур, 1033 подписчик дорад. соатош полни ба анҷом расидагиай ва нархаш бошад 4000 рубл. дуюм канали мо, номаш Азизҷон HD, дорои 1730 подписчик дорад ва нархи ин бошад 3000 рубл. сеюмин канали мо 2370 подписчик дорад. эфир сообществашон ҳамашон гиронай, қоидави просто соат ҷамъ карда мекунем, соат ҷамъ мекунем, тамом. иншоалло ки подписчик ҷамъ намекунем, фақат соат ҷамъ мекунем. хай кадометон харидори анеқ бошед, пас ба ҳамин номерҳои рӯи экран занг бизанед. имо ватсап дорад. боқӣ дар паноҳи худо бошед. раҳмат барои дастгиритон. миннатдорам аз шумо.